Падарҷон, мо намегем 100 сол бошем, чунки умр аз ҷониби Парвардигор аст. Не ки мо фарзандон ҳамиқа орзу дорем, ки умри ҳазрати на насиби рӯзиятон гардад. Мега: «Эй падарҷон, хоки поят мешавам, вақти пирӣ ман асоят мешавам, бо ҳама дору надори зиндагӣ рӯи ҳавлӣ кафши поят мешавам». Мега: «Қаҳрамони зиндагии ҳар як мард падарай, аввалин ишқи як духтар падарай. Падар ягона шахсе аст, ки барои ҳамаи мушкилоти зиндагиро ҳал кардан мӯҳои сарша сафед кард». Мега: «Эй падар, боре бинигар, ки дар барат фарзанд аст, ҳамдилу ҷону ҷигар боло парат фарзанд аст. Ҳар куҷое ки равӣ, боз биёӣ ба дарат, раҳнигар интизор пушти дарат фарзанд аст. Эй падар, боре бинигар, ки дар барат фарзанд аст». Падарҷон, илоҳи Парвардигор соятон аз болои сари фарзандакатон